муносибат кӯдакро водор месозад ки ҳақиқатро ҷустуҷӯ кунад. бори мактаби тиббии дартмутӣ ва ташкилотҳои дигар роҷеъ ба омӯзиши ҷавонон тадқиқот гузаронданд. аҷиб ин буд ки ба онҳо ҳатто райпурсӣ лозим нашуд, чунки ба ҷои он ки тадқиқотҳои худро гузаронанд, онҳо 260 натиҷаҳои тадқиқотҳои бегонаи ба ҷавонон бахшидашударо омӯхтанд. сипас хулосаи ба даст овардаро эълон карда, онҳо номи аввалаи кори худро тағйир доданд ва ба алоқа омода шуда, яъне барои муносибат омода шуда номиданд. барои чӣ натиҷаҳои омӯзиши 260 нафар дар атрофи як мавзӯъ муттаҳид гардида буд? олимон навиштаанд, тамоми тадқиқотҳои илмӣ мағзи сари инсон аз лаҳзаи таваллуд ҳам ҷисман, ҳам биологӣ барои муносибатҳои дутарафа сохта шудааст. на эҳсосан ё рӯҳан, балки ҷисман аз лаҳзаи таваллуд. медонед ин чӣ маъно дорад? мехоҳед арзишҳои худро ба ҷавонон омӯзонед. мехоҳед ки фарзандонатон Исоро дӯст доранд ва мувофиқи ҳақиқат зиндагӣ кунанд. илм ду чиро мегӯяд. якум, ба шумо лозим аст муносибатҳои наздикӣ аз муҳаббат асос ёфтаро барпо кунед, то ки кӯдаки шуморо ҳақ ба ҳаяҷон биёрад. дуюм, агар хоҳед ки наврас арзишҳои шуморо, садоқати шуморо қабул кунад, он гоҳ ба ӯ ибрат нишон диҳед. кӯдаки мисоли зиндаро набинад, аз роҳи рост дур мешавад. гӯё гуфтаҳои Библия ба гӯши олимон ҳам расида истодааст, зеро ин ҳамоҳанги суханони Исо аст. зеро ба шумо намунае нишон додам, то чунон ки ман бо шумо кардам, шумо низ бикунед. ё Павлусро ба ёд меорем. бинобар ин аз шумо илтимос мекунам, ба ман тақлид намоед, чуноне ки ман ба Масеҳ тақлид менамоям. муносибатҳо ба ақидаҳо таъсир мерасонанд, онҳо ба арзишҳо бошанд, рафторҳои моро муайян мекунанд.